ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. дӯстон, чӣ гуна ки аллакай аз наврҳои гузаштаи мо медонед, муҳорибаи Алекс Перейра зидди Магомед Анкалаевро расман эълон карданд ва онҳо аллакай дар Твиттер якдигарро огоҳ карданд. Алекс Перейра дар Твиттер навишт ки то боздид Анкалаев. Анкалаев бошад ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ту худи ҳозир барои ҳукми қатли худ имзо гузоштӣ. Ман туро барои аз ман гурехтанат ҷазо медиҳам ва маҷбур мекунам ки ба монанди бачаи дар шиномонтаж кор мекардагӣ намоӣ, на ин ки ба монанди ҷангвари касбӣ, навиштааст Анкалаев. Ва дӯстон, бояд гуфт ки пеш Алекс Перейра дар шиномонтаж кор мекард ва Анкалаев ҳамин чизро дар назар дошт. Ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо рӯзи 9 март дар турнири UFC 313 баргузор мегардад. чемпиони вазни 61 килограмми UFC Мераб Дувалишвили оиди ояндаи Умар Нурмагомедов фикрҳои худро баён кард. Умар Нурмагомедов ҷангвари хуб аст ва ман боварӣ дорам ки ӯ боз барои камарбанд меҷангад. Ӯ ҷавон аст ва ман боварӣ дорам ки ӯ акнун хоксор мешавад. Ин чиз ба ӯ фоида мекунад, гуфтааст Дувалишвили. Бояд қайд кард ки то муҳориба зидди Мераб Дувалишвили, Умар Нурмагомедов рекорди бебохт 18-0 дошт. Акнун бошад рекорди ӯ 18-1 аст. Топови ҷангори вазни сабуки UFC Арман Царукян гуфт ки бо суханҳои Дана Вайт розӣ аст ва тайёр аст ки Чарлз Оливейра ё ин ки Майкл Ченлерро шикаст диҳад ва ҳамин гуна боз соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавад. Агар онҳо хоҳанд ки ман Майкл Ченлерро шикаст диҳам ва баъд боз бо Оливейра ҷангум, баъдан бо Ислам барои камарбанд, пас ман барои ин корро кардан тайёрам. Ислам бе ин ҳам ба наздикӣ ба муҳорибаҳо барнамегардад. Шояд ки ӯ баъди 6 моҳ бармегардад. Агар ки ба ман муҳориба зидди Ислам надиҳанд, пас ман мехоҳам ки ба ман муҳорибаи 5 раунда зидди Чарлз Оливейра диҳанд. Майкл Ченлер низ ҷангвари сахт аст ва ӯ низ барои ман рақиби хуб шуда метавонад, чунки ӯ машҳур аст. Бо ӯ ҷангида каме пул ба даст меорам, номи худро машҳуртар мекунам ва таҷриба мегирам. Барои ҳамин бале, агар ки Чарлз Оливейра розӣ нашавад, пас ман тайёрам ки бо Ченлер ҷангум, гуфтааст Царукян. Хотиррасон мекунем ки баъди турнири UFC 311 Дана Вайт гуфт ки ба Арман муҳорибаи унвонӣ зидди Махачев намедиҳанд. ӯ бояд ки ягон муҳорибаи дигар гузаронад. Топови ҷангори вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев оиди баромадани Ислам Махачев ба вазни онҳо, яъне ба вазни миёна фикрҳои худро баён кард. Агар ки Ислам ин чизро хоҳад ва Али Абдулазиз ин чизро хоҳад, пас бигзор ки баромада санҷад. Ман намедонам, ман оиди Ислам аниқ гуфта наметавонам, чунки ман бо ӯ кор кардагӣ нестам, тамрин кардагӣ нестам. Шахсе ки дар вазни ним миёна ва миёна чемпион шуда метавонист, ин Ҳабиб буд. Оиди Ислам бошад, ман боварӣ надорам. Муҳориба зидди Пория дар вазни сабук барои ӯ хеле вазнин буд. Ман ҳам бо Гилберт Бёрнс муҳорибаи вазнин гузаронидам ва баъд ман ба вазни миёна баромадам ва дар он ҷо ҳамаи кор осон шуд. Шояд ки бо Ислам низ ҳамин кор шавад. Танҳо актагон нишон дода метавонад, гуфтааст Чимаев. Хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев баъди ғалаба дар муҳориба зидди Ренато Майкано гуфт ки омода аст ки зидди чемпиони вазни миёна Дрикус Дюплеси муҳориба гузаронад. Ва чӣ гуна ки мебинем, Ҳамзат боварӣ надорад ки Ислам дар вазни миёна муваффақ шуда метавонад. Ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? Ислам дар вазни 77 ва 84 килограмм муваффақ шуда метавонад ё ин ки ӯ танҳо дар вазни 70 килограмм чунин хатарнок аст? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.